ассалому алайкум тамошобинон ва ҳаводорони канали Либос ТВ. имрӯз дар бозори Корвонем 12 дарвоза дуюм рият ба ёдтон бигиред. барои чӣ ман яхе вақт ҷоша гуфта наметавонам, барое ки соҳибош иҷозат наметаҳанд. яъне мардака соҳибш иҷозат дод ки ҷома гап зад. шояд яхе шай патент метарсад чи хеле ки ҷоша намега. ин марда ҷоша гап зад. шабнами шери нар будааст, намега ки шери наро ман дафар надорам. налоги давлат ҳам месупорам 100% гап зад ҷома. ҷош ина ҷура Корвон 12 дарвоза дуюм рият. Мен амҷа шери нар савдо кадистай нархи нами дуойко 400 сум. Блески десадин чихел нықрошам нагиношам аҷоибота. ина остин дора, абаяш ҷебак надора, ана хели миёнбандак дора, кирташам ана хел зур то поёна. Ай размери чанд то чанда дорен ака? 46 то 54. Пуша метавонед ки занг бизанин, биен амҷа харидорӣ кинед. Абаяш не кабучам будастай. ина марамат кабучам аст. ира ному шабнамиш Сураё ай. Абаяш уна нигаҳ ки хича ҷогах кадай ака шерина. на хича ҷогах кадай. ин ҳамаш қоидавияй. нақшон 400 сомон, дувойка 400 сомон. бо касе ки номи канали Либос ТВ гап мезана, бо камтарак арзонам метавона бигира. То размери чанда дори я бор дига? 46 то 54. 46 то 54. ина марҳамат бибинед. май дуртар мегирам. ё дарозана, дарозан. тарафаш ай тарафаш дравой платьёй драв астад. 46 52. май. на кисош. ҳафт раз светка дорад то 52. пуша метавонед ки шумо занг бизанед. шибаки иҷада ҳозир 100% чи ай? ина рангош ҳастай, ҳафт раз светка дора драв. иҷа ҷои аптовия ина шабнамо дана иҷада тал кадагиан шабнами Сураё тахдай. асосан мо барои ҳамия омадем ки як вақт гум шида будан, шумо гап задем ки ҳамиё агар пайдо шаванд гап занед. ина омадай бародарда метавонед ки тезтар омада харидорӣ кинед. ё ки агар омада наметавонед, мо ватсапда шумо да нависен, мо шумо хати чӣ када метавонед. анаҷан бо ё чандян ака? ям 160 сомон ака. навишам 160 сомон платьёи духтагӣ тайёр дравшан. ина барои ҳамин мо ай шумо хоҳиш мекунем ки иҷада ҳастай намо дравое ки бо пешон камтар бишивка доранд. ё нақшон чандай дона? 180. 180. ина шер нақша ҷога кадаги 180 тиса овозшо места. Блан габза 180. ина 180 буд. барои ҳам метавонед ки шумо барвақттар омада харидорӣ кинед ё ки ҳам ватсапда бинависен, мо шумода доставка мекунем. боқи сарбаланду обод бошед. видеоҳои ояндаи моро ҳам тамошо кунед. ролика поделиться кунед ба ёру шиносотон. боқи сарбаланду обод бошед. худоҳофиз. бонувон ва хонумони дар хона нишаста ва бекор. командаи бонувони Либос ТВ номнависиро барои кор дар фабрик давом медиҳад. касоне ки дар хона нишастаед ва бекоред, марҳамат ба командаи фабрик Либос ТВ аъзо шавед ва мо ба шумо барои ҳамкорӣ кардан 2 коргар медиҳем ва ҳам тӯҳфа аз тарафи мо ва ҳам аз тарафи компания ба шумо дода мешавад. бо 100% кафолат гуфта метавонем ки касе бо мо ҳамроҳ мешавад, албатта ба муваффақият рафта мерасад.